фарзанду аҳли оиламонро худовон ҳамин об серо бигардонад. дарахти садои умед як дуои чиқр ки иншоалло ба наздикӣ соҳиби фарзанд мешавад. худовон фарзанди солиҳаро насибу рушд бигардонад, ҳидояташ кунад, тавфиқи баландагӣ атош кунад. Аллоҳу акбар. бародарони азиз, бо ҳам бародар бошем, зеро ин ки дунё гузарон аст. Мо ҳама бояд бародар бошем. ҳазор раҳмат ба ҳамин бародар ки бовар кунем бисёр маҳал дастгирии хуб мекунад ва бисёр маҳал хабармон мегирад. Дар кадом мушкиле ки бошем иншоалло ки мушкилимонро ҳал мекунам. ҳазор раҳмат ба ин бародар. ҳатман дурем дар канали шухна шавем. беҳтарин бародар аст, зинда бошем. саломат шудем бародарони азиз, паноҳи ҳаматон ба худо. албатта мо дар ғарбӣ ҳам бошем, дар хизмати мардуми халқи тоҷикем. саломат бошем бародарон, дар амони Аллоҳ бошем. салом дӯстони азиз, пешкаши шумо дорем магазини самбои тв екатеринбургро. ҳар он чизе ки шумо дар расм мебинед, ҳамаи онҳо дар ин мағозаи мо ҳаст. шумо метавонед ба осонӣ дастрас кунед ба нархҳои мана. бародарон, имрӯз мо ҳамроҳи садои умед ва мана ин бародармон омадем ба навор гирифтем ба пурагӣ ва бисёр бародароне ки дар ин ҷо иштирок надоштанд, бари онҳо мо ин видеоро пешкаш мекунем. саломат бошед. боз як бор дига ҳамаи шуморо иди Саиди Қурбонро ба шумо табрик муборакбод мегӯям. ҳатман дар канали бародарамон Самбои ТВ Екатеринбург обуна шавед. иншоалло беҳтарин видеоро пешкаштон мекунад. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. саломат бошед бародароне ки канали моро тамошо мекунанд. албатта дар омада видеои беҳтарин ва хубтарин оиди ислом, саволу ҷавоб ва дар дигар мавзӯъҳо дар омада дар канали Садои умед обуна шавед. саломат бошед. идо боз ҳам муборак. Ребята, привет, я Руслан Усачев и хотел сказать, что это мой любимый канал на YouTube. Человек серьезно гений, то есть последний, кто еще не скатился. Реально подписывайтесь, ставьте лайки, на колокольчик нажимайте, я всячески одобряю. Хотел бы быть как он. Ребята, подписывайтесь на этот канал, он офигенный. Не такой хороший, как был раньше, но все еще ничего. Ставь лайк этому видео. Эй, ты! Ставь лайк этому видео.